ширкати дорвории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ва ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристи ҷей. Видеои имрӯзаи мо дар бораи ҳамин аст ки оё аз Федератсияи Россия шаҳрвандои Ҷумҳурии Тоҷикистон аввалан ба Узбекистон биёянд ва баъдан аз Узбекистон вориди Тоҷикистон шуда метавонанд ё ин ки не, ё ки аз Россия ба Қирғизистон мераванд ва баъдан аз Қирғизистон ба Узбекистону баъд вориди Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва хушбахтона имрӯз новости дар ҳамин бора баромадагиай ки тааллуқ дора ба анҳамин шаҳрвандое ки через Узбекистон ё ки Қирғизистон вориди Ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. Сабабаш дар чи аст? Сабаб дар ҳамин ки агар аз Федератсияи Россия шаҳрвандои тоҷик яку якбора бе воситаи шаҳри сеюм яъне ки прямой ба Ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд билет гирифта, нархи билет қиматай то 47,000 рубля дар бар мегирад. Ба евро 395 евро ва рубл ҳар рӯз ки паст баланд мешавад, анамин нархшам арзон ё ки қимат шидан мегирад. Мисол 40,000 рубл ё ки 38,000 рубл ё ки 45,000 рубл ҳамаи ҳамё вобаста аз болоравии курсае ки нархи билет али шидан мегирад. Агар ба суми евро бигирӣ, ҳамин як нарх истодагӣ буд ва ҳамихе то ҳол истодагӣ ҳастай, яъне ки 395 еврора нархи чипта дар бар мегирад. ва шахсиятҳое ки муҳоҷирое ки дар Россия қарор доранд ба Ҷумҳурии Узбекистон меоянд, то куҷо ҳамин ҳақиқат дорад ки вориди Тоҷикистон шуда метавонанд. ин чиз аллакай 60-70% бигем ҳақиқат дорад ки ворид шида метавонанд. агар аз назари сарҳадҳо бигирем, аз назари қонун бигирем, аз назари кушодашавии сарҳадҳо бигирем, ҳоло кушодашавӣ нестай. мисол мегирем байни Узбекистон ва Ҷумҳурии Тоҷикистон сарҳадҳо ё ки ширкатҳои ҳавопаймоӣ то ҳол барқарор шидагӣ нестанд, ё ки байни Қирғизистон низ ҳамин гуна мунтазам барқарор шидагӣ нестанд парвозҳо. лекин аз сабабе ки нархи билет қиматай, шаҳрвандои тоҷик ба Узбекистон парвоз мекунанд ё ки ба Қирғизистон парвоз мекунанд, баъдан ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мешаванд. нархе ки аз Россия ба Узбекистон меоянд ва баъд вориди Ҷумҳурии Тоҷикистон мешаванд, нархи билеташ 25 то 27,000 рубля дар бар мегирад. яъне ки агар прямой ба Ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд аз Россия то 47,000 рубля ва агар ба воситаи Узбекистон ё ки Қирғизистон вориди Тоҷикистон шиданӣ бошанд, нархи билет аз 25 то 27,000 рубля дар бар мегирад. агар ба Қирғизистон бираванд, аз Қирғизистон аз шаҳри ушаи ҳамун кишвар ба воситаи ягон такси ба миқдори 200 сомонӣ то границара меораншон ва аз границаи уҷа то Ҷумҳурии Тоҷикистон то марзи Тоҷикистон омадан бо 1000 рубл 1500 рубла дар бар мегирад. умум бигирем, агар нархи як шаҳрванд барои бозгашт ба ватан аз Россия ба Узбекистон ё ки ба Қирғизистон баъдан ба Тоҷикистон 27,000 рубла дар бар мегирад. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. ҳамон буд хабар дар бораи аз Россия ба Узбекистон ва аз Узбекистон баъдан ворид шудан ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. мумкин дар роҳ ба мушкилиҳо дучорам бишен, лекин шаҳрвандо зиёданд ки ҳоло ба воситаи шаҳри сеюм вориди Ҷумҳурии Тоҷикистон шудастанд. ё ки як чизи дигара мисол меорем, аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия рафтана через Беларусия рафтастанд. мисол аз Тоҷикистон ба Беларусияра парвоз мекунанд бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air ва баъдан аз шаҳри Беларусия ба воситаи анҳамин автомобилҳо ба воситаи такси ба марзи Федератсияи Россияра меравану вориди Россия мешаванд. лекин ногуфта намона ки ин мушкилиҳо ба миён оварда метавонад. мераванд одамо, чандин одамо рафтанд ба воситаи Беларусия, лекин ногуфта намона ки рафтанаш беҳад мушкил аст. комментарияҳоро мехонем акнун. Аҳмад навистае: ассалому алайкум бародар, сози тенҷӣ агар Тоҷикистон бирай, визата риск мекунанд патент регистратсия боша.
дар ҳолате ки агар ҳама ҳуҷҷатгузориҳои шумо дуруст бошаву ягон ҳуқуқвайронкунӣ ё қонунвайронкунӣ кардагӣ набошед, депортатсиятон намекунанд. Аслиддин нависай: гражданини Россия чӣ хел документ дорад омаданда ба Россия? Гражданини Россия ҳуҷҷати тасдиқкунандаш ҳамун гражданстваш ҳисоб мехӯрад. Яъне дар ҳолате ки шумо чипта харидорӣ мекунед, ҳамун ҳуҷҷати тасдиқкунандаи худтона нишон медиҳед ки дар ҳақиқат шумо шаҳрвандии Россияро доред ва метавонед ки ба воситаи ҳамин парвозҳо вориди Россия бишед аз ҷумҳурии Тоҷикистон. Хуршед Boymуrodов нависад: ассалому алайкум ака. 20 феврал як бародармон билет харид. 20 март париданаш дар кор буд. Раҳо ҳамин хел маҳкам шиданд. Метавона ба ҳамун билет омада раҳо кушода шавад? Илтимос ҷавобша бигӯед. дар ҳолате ки шумо пештар чипта харидорӣ кардагиед ва раҳо маҳкам шидагианд ва шумо агар муроҷиат карда бошед ба ҳамун ширкат яке ба ҳамун авиалиния муроҷиат карда бошед барои баргардонидани маблағтон, лекин аз рӯи қонуни қоидааш маблағи шуморо бар намегардонанд ва чандин одамҳо ҳамин гуна корҳоро ба анҷом расониданд. ба вайҳо ҳамин хел мақсад ваъдаҳо доданд ки мисол дар ҳолате ки агар парвозҳо ба мисли пештара мунтазам барқарор шиданд ба ҳамун чиптаҳои пештаратон метавонед ки парвоз карда биёед. Лекин аз кадом ширкате ки чиптара харидорӣ кардагӣ бошед ба ҳамун ширкат метавонед. Рамео нависад: ассалому алайкум бародар. Акай Сорбон моҳи декабр ягон хабар нест аз Тоҷикистон ба Россия рейс ҳаст ё ки не? Мутаассифона дар моҳи декабр оли парвоз мешавад ё ки намешавад, рӯйхаташ баромадагӣ нест. Юнусова нависад: салом, ба саволи ман ҷавоб нависед додар. Додарои ман дар Россия гражданство доранд. Шумо гуфтед ки рафта метавонанд. Додаром аз Россия манда ягон справка роӣ кунанд ё ки фақат виза роӣ кунанд? ҳамун ҳуҷҷати тасдиқкунанда гражданствои додаротон ба ҳисоб мехӯрад. ҳамура метавонанд через факс равон кунанд ва шумо дар иҷа вақте ки чипта харидорӣ мекунед асос ана ҳамун гражданство доштани бародарои шумо ба ҳисоб мехӯраву иҷозаттон медиҳанд. Пулодов нависад: ака аблава кай буд мешавад? даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ сезони тирамоҳиш аллакай ба анҷом расидагӣ. Дилшод Раупов нависад: акай Сорбон ҳамин билетҳоро фақат дар авиакассаи Душанбеву Хуҷанд мефурӯшанд. Парвозҳо бо ширкати Уральские авиалиния аз шаҳри Кӯлоб, аз Хуҷанд, аз Душанбе муқаррар кардагианд. танҳо мисол дар Хуҷанд қарор дошта бошед метавонед ки аз аэропорти Хуҷанд ё ки дар Кӯлоб бошед метавонед аз аэропорти Кӯлоб, агар дар Душанбе бошед аз аэропорти Душанбе харидорӣ кунед. Ёдгор Эшонов нависад: салом, нархи билетҳо аз Тоҷикистон чанд сум аст? нархи билетҳо ба ширкати Уральские авиалиния аз ҷумҳурии Тоҷикистон 7000 сомона дар бар мегирад. Аминов нависад: ассалому алайкум бародар. агар донишгоҳа заочнӣ бихонӣ, хизматат мебаранд? баъд донишгоҳо чӣ хеле мешавад, хориҷет мекунанд ё ин ки не, чанд сол хизмат мекунӣ? дар ҳолате ки донишгоҳа шуъбаи ғоибона мехонӣ, албатта ки 2 сол хизмат мекунед ва аз донишгоҳ хориҷтон намекунанд. дар ҳоле ки шумо хизмат кардастед ва дарсҳои шумо сар мешавад, аз ҳамун ҷои хизматон шуморо ҷавоб метиҳанд. тӯли 20 рӯз ё ки 40 рӯз берен дарсҳои худтона давом метиҳанд, баъдан боз ба хизмат бармегардед. Рамазон нависад: ассалому алайкум бародар. дар ҳоле ки аблава бизана хонат бидрояд ва ту ӯро бизанӣ, дар назди қонун чӣ намуд ҷавобгарӣ дорад? ӯ ҳақ надоранд ку хонаи ту бидроянд? ку як гуфтамона мирад. дар ҳолате ки коркунои инами гуфти худат аблава хонаи ту медроянд, албатта ки аз назари қонун мумкин нест, зеро ки дар Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки манзили шахс дахлнопазир аст ба истиснои ҳолатҳое ки қонунгузорӣ муқаррар кардагие. яъне дахлнопазирии манзили шахс ҳамие ки ҳеҷ кас ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки хонаи як каси дигар ба тариқи зӯроварӣ ё ки беиҷозат ворид шавад. лекин ба истиснои ҳолатҳое ки қонун муқаррар кардагие, дар ҳолатҳое ки мисол ягон ҷиноятҳо мекунанд ё ки дар розыска ё ҷиноятҳои махсусан вазнин кардагие ӯ дар кофтукоб қарор дорад, дар ин ҳолат мумкин ҳастай, лекин дар ин ҳолате ки худат қайд кардӣ мумкин нестай ва дар ҳоле ки ӯ хонаи ту медрояд ва ту ӯро бизанӣ, дар ин ҳолат ба ҷавобгарӣ ҳамин шахсе ки ӯро мезанад кашида мешавад. мисол ту ӯро мезанӣ ки ягон ҷош мешкана ё ки зарари миёна ё зарари вазнин ба саломатии ӯ нафар мерасонӣ, мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси ҷиноятӣ моддаи
112 تا 116 را дар бораи анҳамин лату кӯб омадагӣ, мисол дар моддаи 112, 13, 14, 15 то 16 ра зарар расонидан ба саломатӣ ё ки зарари вазнӣ расонидан ба саломатӣ ё ки зарари миёна расонидан ба саломатии шаҳрванд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар бошад, дар поёни видео ё ки дар инстаграм саволотонро равон кунед ва дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунед. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.